Ассалому алайкум дӯстон, бардарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб хуш омадед ба канали мои, канали Қодиров Саид Бурҳон. Боз ҳам гоҳи фурӯшӣ, гоҳи ғуноҷин бардаро, ғуноҷини асп. Якимзои бардаро, у гоҳое ки дидабтем ва ё савдош дега бардаро, ҳама амира видеоша жда дошт ки ма кай ҳамира мепартом, нав зои дега бардаро, хони хидм да зои дега гусолакиш биқача. Сиёнкои биғизишам дорум бардаро, ина дидесен гусолакиш сеюм рӯза ина навози бан задем. Се рӯза гусолак, ғуноҷина дидесен, хоматша бидем. Ҳозира дандоноша нишон метан, мекашан, медӯшан, шумо бибинед. Я дандоноша нишон тамира. Ина дӯстон дидесен дандоноша фикрои шумо якум гусолаша бардаро дандоноша би чанқа калона. Дӯстон дандоноша диден, ҳоз ина мекашан, я исисира гардиша бинед ғуноҷина. Карпатай бардарои, пародаш карпа дӯстон. Ана дӯстон кашидесен, шумо бинед дӯстон дидесен карпата ғуноҷинчара. Аспай. Ғуноҷини якумзой чоч пашам нағзай бардаро. Шохошам хуба ина дидесен пишам калунай бардаро ина паҳмай пуштиш ина синаша бинед бо хая бикашиш сибкаш ина бардаро чихай пушти бачаш мерава радной гусолаш карпа ғуноҷини якимзой бардаро ина диден кашиданша диден дандонош диден ҳоз я улум мекунан шумо бинен медӯшанша бардаро дидесен нав се рӯза чо чана медона дӯстон я улум кадестай фулак биқача сори балечки биқайна бардаро биқадор та ягон биқадор парто ина бардаро бо биқадоршам партеси бардаро ина гусолака як аз кадега ина дидесен бардаро гова дидесен бастага ина ҷӯшидаса ду чочи аввалш бардаро ина ду чочи аввалш шумо бинед вообще шатара ма гарантӣ ма метум дӯстон аҳлию осонҷӯшишта бардаро аҳлишта бениҳоят бо осонҷӯшай ғуноҷӣ набоша чочош дирозай бардаро дидесен баъзе ғуноҷӣ чочош майда меша ина нигоҳ кунед чочош чихе доб найда ҷӯшиданда шириш ҳар чочоч 100% кор мена бардаро қоидави шириш бардаро шириш ғавсай десен се рӯза ширай бардаро бардаро бениҳоят гоҳи хубаи ғуноҷин шир дора кай бениҳоят ҳам се рӯза ҷӯшидесам фиъла хеле хуб шир гирифтесам бардаро масалан мо ҳамаша тафтиш кардагем баъд дар ютуб арсесем бардаро номро телефон 911 21 72 21